хона дар шаҳри Сорам бошаду лекин мисли домои душанбе отоплениям дорад. Мана ҳамин трубои отоплени. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар маркази шаҳри Сор ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе ва аз ин тараф вокзал. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ доми Ҳоҷи Валеш. Дар чорум ошёна қарор дорем. Дар бино лифт ҳаст дӯстони азиз ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Инҷо якум ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Хона 46 метри квадратӣ мебошад. Дар чорум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. доми Ҳоҷи Валеш. Хона дар маркази шаҳри Сор ҷойгир аст. Аз тирезаи хона тарафи роҳи калонро дида мешавад. Ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Хулас минтақаи беҳтарин аст. Дар бино отопления гузарондагианд дӯстони азиз. Алоҳида катёл дорад. Системаи отопления дар ин бино пайваст аст. Хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 419 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 927 14 55 15 дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат ва натиҷаовар.